ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар кӯчаи айнӣ қарор дорем. аз ин тараф сад барқ мешавад. дар инҷо масҷид ва скори, бизнес центри созидания, меҳмонхонаи Хилтон, дар инҷо бошад чордомаи повороти аэропорт ва дар инҷо пайка. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар бинои бахт зе ҷойгир аст. мана ҳамин бино хафош дӯстони азиз. бисёр бад гап намезанем, рафта. дӯстони азиз, мана ҳамин бинои истиқоматӣ аз 18 ошона иборат аст. хонаи имрӯзамон дар 4 ошона ҷойгир аст. мана ҳамин блок ворид мешавад. дӯстони азиз, подъезди хона бениҳоят таъмири зебо дорад. ҳатто кондитсионерам ҳаст. меброем ба 4 ошона. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 71 метри квадратӣ мебошад. дар 4 ошона ҷойгир аст. худи бино аз 18 ошона иборат мебошад. 3 талиб дорад. отопление гузарондагӣ, батареяҳо часпондагӣ. дӯстони азиз, навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. хона бениҳоят таъмири зебо дорад. таъмири қимат аст дӯстони азиз. ва баъд аз таъмири ин хона ягон кас ҳоло зиндагӣ кардагӣ нест. чихеле ки мебинед дар инҷо коридор, ошхона мебошад. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад ва ҳамаи чизоаш нав, бо сифат ва қимат мебошанд. дар инҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом, меҳмонхона ва ҳуҷраи хоб, яъне спальни. ҳоҷатхона бо ҳаммом, инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. ва ин дуюм ҳуҷра, ҳуҷраи хоб. дӯстони азиз, нархи хона бошад $92,000. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. боз хотиррасон мекунем дӯстони азиз, хона дар бинои бахт зе ҷойгир аст. беҳтарин ширкати сохтмонӣ мебошад. бинои бениҳоят босифат ва дар минтақаи беҳтарини шаҳри Душанбе, кӯчаи айнӣ, ноҳияи Шоҳмансур. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. масҷид, мактаб, садик, супермаркетҳо, бо транспорт мушкилӣ нест. хулас минтақаи беҳтар. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.